санаи 12 декабри соли 2025 як гурӯҳ намояндагони ҷумҳурии ҷопон сафири фавқулода ва мухтори ин кишвар дар тоҷикистон Фурута Кейко, роҳбари намояндагии агентии ҳамкории байналмилалии ҷопон ҷайка дар тоҷикистон Имаи Сеҷу ва профессор Куракава Киото ба донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ташриф оварданд. меҳмононро дар саҳни муассиса ректори донишгоҳ Саторзода Бобоҷон Абдуҷаббор ва ҳайати профессорӣ ва омӯзгорӣ истиқбол гирифтанд. сипас дар толори шӯрои олимон мулоқоти ректори донишгоҳ бо ҳайати намояндагони ҷопон доир гардид. нахуст Саторзода Бобоҷон ташрифи намояндагони ин кишвари дӯстро ба донишгоҳ хайрамақдам гуфта аз тақвияти ҳамаҷонибаи ҳамкориҳо изҳори умедворӣ намуд. Бобоҷон Саторзода зимни баромад таъкид кард ки имрӯз оғози марҳилаи нави ҳамкорӣ миёни донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ва ширкатҳои ҷопонӣ махсусан агентии ҳамкории байналмилалии ҷопон ҷайка фаро расидааст. бояд ин фурсатро самаранок ва ба фоидаи ҳарду ҷониб истифода намуда ба дастовардҳои назаррас ноил гардем. ректори донишгоҳ зимни суханронии худ иброз дошт ки боварӣ дорем ки мулоқоти имрӯзаи мо заминаи муҳиме дар рушди ташаккули ҳамкориҳои минбаъдамон хоҳад шуд. лозим ба қайд аст ки бахши меҳварии ҳамкориҳои тоҷикистону ҷопонро ин ҳамкориҳо дар соҳаи маориф ва илм, ташаккули нерӯи инсонӣ, рушди иқтидорҳои инноватсионӣ фаро мегирад. дар идомаи мулоқот Саторзода Бобоҷон бобати имконияту шароитҳои мавҷудаи таълимии муассиса ба меҳмонон иттилоъ дод. зикр гардид ки донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон барои омода намудани мутахассисони дорои донишу малакаи замонавӣ дар бозори меҳнат яке аз муассисаҳои пешрафтаи таҳсилоти олии кишвар ба ҳисоб меравад. феълан дар донишгоҳ мутахассисон аз рӯи 51 ихтисос ки дар бозори меҳнат талабот доранд омода карда мешаванд. барои омода намудани мутахассисони дорои донишу малакаи муосири касбӣ айни замон дар донишгоҳ 21 доктори илм, 145 номзади илм, 84 муаллими калон ва 153 ассистент фаъолияти илмӣ таълимӣ доранд. донишгоҳ дорои технологияҳои муосири таълимӣ, озмоишгоҳҳо, бонкҳои таълимӣ ва лабораторияҳои муосир мебошад. зимни мулоқоти имрӯза шунида шуд ки мо боварӣ дорем ки аз ҷониби шумо низ ба рушди тавсеаи ҳамкориҳоямон ҳавасманд буда дар оянда бо ҳадафҳои наву самарабахш ин ҳамкориҳоро густариш медиҳем. сипас сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии ҷопон дар тоҷикистон Фурута Кейко сухан намуда баҳри пазироии гарму самимии роҳбарият ва ҳайати профессориву омӯзгории донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон изҳори миннатдорӣ кард. Фурута Кейко омодагии ҳамаҷонибаи сафоратро барои ҳамкорӣ бо донишгоҳ иброз намуда таъкид дошт ки мо метавонем дар татбиқи мубодилаи омӯзгорону донишҷӯён ва омода намудани кадрҳои илмӣ ҳиссагузорӣ намоем. роҳбари намояндагии агентии ҳамкории байналмилалии ҷопон ҷайка дар тоҷикистон Имаи Сеҷу низ дар ибтидо хушнудии худро аз пазироиш дар донишгоҳ баён кард. ҳамчунин ӯ зарурати густариши ҳамкориҳои дуҷонибаро дар заминаи имкониятҳои таълимиву илмӣ, омодасозии мутахассисони ҷавони дорои донишу малакаи хуби касбӣ, фароҳам овардани имкониятҳои худташаккулдиҳии донишҷӯён, равона намудани мутахассисони ҷавон ба истеҳсолот ҳамчун нерӯи фаъоли иқтисодӣ таъкид дошт. номбурда аз мулоқоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти агентии ҳамкории байналмилалии ҷопон ҷайка Акиҳико Танакар ки 31 августи соли 2023 сурат гирифтааст ёдовар шуд. зеро маҳз дар ҷараёни ин мулоқот пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳи ҳамкориҳои ҷонибҳо дар бахшҳои гуногун хусусан барои мусоидат дар бозомӯзии хизматчиёни давлатӣ ва татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ изҳори қаноатмандӣ карда буданд. мо низ барои идомаи ҳамкорӣ дар самтҳои дигари афзалиятнок ва амалисозии ҳадафҳои стратегии давлати мо дар доираи агентии ҳамкории байналмилалии ҷопон ҷайка тасмим гирифтем ки дар моҳи феврали соли 2026 11 нафар олимони тоҷикро ки дар миён устодони донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон низ ҳастанд барои мубодила ба ҷопон равона намоем. дар интиҳои мулоқот аз ҷониби ректори донишгоҳ Саторзода Бобоҷон Абдуҷаббор ба меҳмонон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. дар идома меҳмонон аз озмоишгоҳҳо, лабораторияҳо, синфхонаҳои таълимӣ, китобхонаи илмиву электронӣ ва дастовардҳои устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон дидан карда вобаста ба шароитҳои мавҷудаи муассиса маълумоти дақиқ пайдо намуданд.